ассалому алайкум. пешвои миллат, муҳтарам президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон, ман ҳамчун ҳуқуқшинос Ширин Ибронова дар асоси илтимосҳои як модари тоҷик, як модари танҳо, корманди соҳаи тиб Ҷалолова Дилбар ба шумо муроҷиат карда истодам. Ҷалолова Дилбар оиди қазияи писараш ба шумо иброз карда гуфтанист. ӯ дар вақти бемории ковид ки дар авҷ буд, дар шаҳри Душанбе муддати 14 шабонарӯ зиёд дар беморхона шабу рӯз ба беморони вазнин хизмат мекард. ҷони худро дар реғ надошта ба беморон хизмат мекард ва шабу рӯз хонаву дару фарзанди писари ягонаашро дар хона танҳо монда дар хизмати халқ буд. барои ҳамин ин модар мегӯяд ки вақте ки ман шабонарӯз дар хизмати халқ будам, дар вақти ҳамун бемории коронавирус, писари ман мегӯяд, писари яккаписарам, яъне Сафарализода Давлатҷон Зуҳуршо айни ҳол 19 сол дорад, дар хона танҳо беназорат мемонад ва ӯ дар интернет машғул мешавад ва саҳифаи интернетӣ ҳам низ доштааст. яъне писари ягонааш ғайри ин донишҷӯ будааст дар донишгоҳи давлатии миллии Тоҷикистон дар факултети биология дар бахши якум, дар курси якум яъне таҳсил мекардааст. ва ҳаминро қайд кард ин модар ки вақте ки писараш дар интернет медарояд, мехоҳад саҳифаи интернетии худро савдо кунад, ду духтаре дар интернет пайдо мешавад. яке аз рақами телефони худашро равон мекунад, дигаре сурати уриён ва лучи худро ба ин ҷавон равон мекунад. ин ҷавон ҳам ҷавонӣ карда сурати якеро ва телефони дигареро дар саҳифаи интернетии худ мегузорад ва он духтарҳо ихтиёран бе талабу бе тамаи ин ҷавон худашон ба ихтиёри худашон ба ин ҷавон пул равон мекунанд ки сурати уриён лучи онҳоро ё ки рақами телефони онҳоро аз саҳифааш пок созад. ин ҷавон аз он духтарҳо ба гуфти модар ягон тамаъ талаб накардааст, худи духтарҳо он маблағҳоро равон кардаанд. ва ғайри ин вақте ки онҳо маблағ равон мекунанд духтарҳо ба ин Сафарализода, баъди ин дастгир мешавад Сафарализода аз тарафи мақомотҳо ва нисбати ӯ парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 250 яъне тамаҷҷӯӣ 250 қисми 2 банди А оғоз карда мешавад ва дар натиҷа 11 августи соли 2020 аз тарафи суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе Сафарализода ба муҳлати 6 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. айни ҳол модараш мегӯяд ки аз болои ҳукми ғайриқонунии суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ба суди шаҳри Душанбе шикояти кассатсионӣ пешниҳод кардаанд ва ҳарчанд набошад модар мехоҳад ки ба тамоми ҷо муроҷиат кунад оиди қазияи писараш. барои ҳамин ин модари танҳо барои писари ҷавонаш ки ҳамагӣ 19 сол дорад, муҳтарам пешвои миллат ба шумо муроҷиат дорад ки ба ӯ кӯмак расонед. хизматҳои шабонарӯзӣ ин модарро ба инобат гирифта, ҷавонии писариро 19 сола будани писари ӯро ба инобат гирифта. ғайри ин он ду духтар ҷабрдида дар суд гуфтанд ки даъвое надорем, мо ин ҷавонро бахшидаем. хоҳиш дорад модар инро ба инобат гирифта, хоҳиш дорад ки нисбати фарзандаш, яъне ки моддаи 83 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне бахшиши ҷазо аз тарафи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ карда мешавад, ҳамон модда нисбати фарзанди яккаписари ин модари танҳо татбиқ карда шавад. хоҳиши илтимос дорад ки гуноҳи писараш аз тарафи шумо муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шавад ва писараш сахт пушаймон аст аз карда ва дигар чунин ҷиноятҳоро яъне ки такрор намекунад. ва модар иброз намуд ки ҷинояте ки аз тарафи ҳукми суди ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе нисбати писараш татбиқ кардаанд, яъне тамаҷҷӯи моддаи 250, ин ба моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон рост меояд. ин моддаи 250 қисми
2 و بندی ا نادرست بند و بست کرده شده است و فرزند یک پسرش عین حال به مهلت 6 سال از آزادی محروم است. من خواهش این مادر تنها رو، این مادری که یک پسر دارد به شما پیشنهاد کردم. غیر این در پرونده جنایتی از طرف رئیس محله خصلتنامه خوب پیشنهاد شده است اوید این سفرعلی زاده و معلوماتنامه پیشنهاد شده است که مادر تنها است و یک پسر دارد و همراه این پسر زندگانی میکند و تمام حجت های دخلدار در پرونده جنایتی رقم 1-244/20 موجودند و مادر از شما فقط خواهش و التماس دارد که گناه پسرش را بخشید، یعنی که ماده همون بخشش جزا رو نسبت پسرشون تطبیق کرده شود و او رو یعنی که از همون محکمه آزاد کرده شود. سلامت باشید، در امان خداوند باشید.